Ассалому алайкум мардуми Восей. Ҳама каса созен хубен. Нафаре ки ай ноҳияи Восей хонахарен. Мо дар ноҳияи Восей. Ҳами тараф дӯстон яъне ки кӯчаи Умари Хайём мешава. Адреса гӯш кинен. Ресторани Дарё ки дар ноҳияи Восей ҳамаи мо мешиносем бача. Ина Дарё. И тараф ки ҷо мешава. Ҳами плакати ки мебинен баъди плакат тарафи дасти рост раи Держин мешава ибрат. Хит карде на? Далчи Кулоб мешава бачаҳо. Иҷа хай фурӯши семенблок. Дӯстони азиз, амиҷа ба райони Восера тақрибан ҳами ягон ба ҳисоб миёна ҳами 300 метр ё 400 метр айда. Омадем. Иҷада хай хубе ки наош деста бачаҳо азиз. О, раҷа. Нигоҳ кунем да, нуқтаи заряддиҳи чи айда, барқ пуркуни электромобило. Ҳамин тараф дӯстон як где-то чӣ мегӯяд 600 ё 700 метр мерем. Ай пеши хона бо навор мекунем. Нигоҳ кунед. Лайкотон омонен, дар канал подписатсия кунен. Иншоалло ки беҳтарин сайтай дар хизмати мардум. Мерем навора ай тараф бо нишонтон метем бачаҳо азиз. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ай раҳи калон хай нишон додем, гуфтем ки 600-700 метр мием. Ин ҳамиҷа хонаи мои бародар азиз. Ина хона. Дарвозаи хушрӯ, тирезаҳо, таи дарвоза стяжка, ҳавли ҳамвор. Хулоса дӯстон, кӯчаи Умари Хайём. Нигоҳ кунед раҳа. Мардам обод кесай. Раҳошона. Яъне ки ҳама зиндагӣ дора. Дар умум 4 сотиқ замин, 4 дар хона, баня, ҳоҷатхона, кухни, ҳамаш ҳаст. Видеоро тамошо кунед. Шумо чӣ кор мекунед? Ҳамин наворда каси мара мешнавед, гӯш мекунед, лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Иншоалло ки беҳтарин хона бари шумо. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Таи дарвоза бачаҳо нигоҳ кунед. Иҷа да барои биромадан ба криша ҷо мондагӣ. Ин ҳамин ҳолат. Ина. Нигоҳ кунед чӣ хел калон ай. Калон хушрӯ. Иҷа дарвозаш. Сесмоша бинед. Ина. Ҳамин ҳолат хулоса. Ҳамин стяжка. Вақти омадем, тарафи даст чап як хона мешава. Нигоҳ кунед. Бисмиллаҳ. хона чанд ба чанд боша? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ним. хона 8 ним ба 8 ним ба 7 ним бача азиз. Ин ҳамин ҳолат. Якум хона ҳамин ҳолат. Ҳайҷа агар меҳмонхонаш кинен зури бад меғалтад, чунки хайс мемлока бачаҳо. Ҳамин Сауду ТВ як чӣ мегӯянд, як кори хуб дора ки чизе ҳастаи нишон метам. Мақсад беҳуда омадан, беҳуда занг задан нашава. Ҳамин як касон занг мезанед, серьёзно занг занед да. Хулоса дӯстон, ҳавли ҳамин стяжка. Дар иҷа чӣ мешава? ҳоҷатхона дӯстон. Иҷа ҳоҷатхона. Ина бо семен блок ҳоҷатхона. Иҷа боша агар хоб ҷои тандур нонпазӣ хай ба вагон нонора мемонен. Хулоса ҳамин ҳолат. Ин ҳамин ҳолат кардагӣ. Иҷа бо ҷой. Иҷа барои агарот ҷой мондагӣ. Ов дӯстон, ов. Мақсад ки дӯстон ами чиша намондан ҳуи канатонистем. Хулоса ов ҳастай. Ов ҳаст. Иҷа як хона буд. Ана вақти омадем иҷа ҳолат мешава. Ина дӯстони азиз, болоши ҳолат тагш ина падвалча. Падвалча караге. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Ина бародар азиз. Граница намехелай. Маҳкам кондитсионер. Иҷа калидораш. Калидор. Светаи ҷамаи мра гирон мешава. Кондитсионер. Дар иҷа хонаи дуюм.
уҷа нишон дадем якум хонаро барда. дуюм хона дӯстон. ҳамин ҳолат. Телевизор, потолок. Ина дӯстон. Сеюм, чорум хона баъдан мешавад, ҷо нишон метем бо. Иҷа дӯстон хонаи сеюм. Нигоҳ кунед. Шифонеро дор иҷа, тиреза, парда. Хонаи чорум дӯстои азиз. Ина. чорум хона. Дидем бачако. Иҷа бо тиреза, парда дар. Ана иҷа боша кухни дарона бачако. Ина кухни. Иҷа даст холодильник. Хоб микроволновка. Плита. Ина дӯстон. Ина ҳамин ҳолат кадаги. Дар иҷа ҳоҷатхона, баня бачако. Баняи му свеча нагзарондан ёки гузарондана маҳои кана тунистам. Хулоса дар иҷа бо баня. Иҷа коридор. Хона ин ҳамин хона бачако. Ин ҳамин хона буд. Ман пешниҳодтон кардам. Ҷои қизиқиш дамием дар масъалаи нарх. خب نرخ خانه دوستان 430,000 سومون 430,000 سومونی نرخ خانه با انشالله که معامله داره ارزنده ها یا نه کامنتر یکنین کجا داریم ناحیه واسه کوچه عمر خیام در قرار داریم حجت‌های خانه قانون و قاعده‌اش قطعی مسئله علیشی وریان نیست کردیت وریان نیست بیهوده ناراحت نکنین معامله داره دوستان معامله داره بچه‌ها اینا دوستان عزیز یک بار دیگه بگم نرخ 430,000 سومون با انشالله سعادت دارم مردم یوتیوب اینستاگرام فیسبوک تلگرام تیک توک لایکتون رو حتما کنین در کانال подписаться کنین فقط در تریتوری واسه خانواده‌تون رو روی کنین یکی اومدم خیلی نوارش میکنیم در فروش میگذاریم سعادت در خدمت شما دوستان انشالله که حرکت نکنیم خانواده‌تون رو بزودی سعادت کردن بتیم بچه‌ها این خانه 430,000 سوم با خدا خواهد سعادت میشه دوستان